ба айёдати сарбозон рафтани волидайн ба ҳукми анъана даромадааст ва дар шаҳри Кӯлоб ин навбат волидайни сарбозонро раҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ҳамроҳӣ намуданд. Командири қисми низомӣ волидайнро бо шароити будубоши сарбозону афсарони қисми низомӣ ошно намуд. Мавриди зикр аст ки солбасол шароити қисмҳои низомӣ беҳтар гардида бо таҷҳизоту лавозимоти ҳарбӣ, сару либос ва дигар лавозимот таъмин мебошанд. ҷавонони синни даъватӣ дар баробари волидайн дар ин рӯз аз хобгоҳ, ошхона, майдончаи тамринӣ ва иншооти фарҳангии қисми низомӣ дидан карданд. фарзанди ман баъди хатми мактаби олӣ бо ихтиёри худ барои хизмати модар ватан дар ҳамин қисми ҳарбӣ хизмати модар ватанро карда истодааст. иншоалло боварӣ дорем ки бо сари баланд хизмати модар ватанро буд карда бо хизмати халқи ватанро идома медиҳад. мо имрӯз бо ҳамроҳи дигар шаҳрвандон ба айёдати фарзандонамон омадаем. аз шароити зиндагишон, шароити хобгоҳшон бисёрам хуб аст, дар ҳолати баланд аст. ошхонашон хуб аст, хурду хӯрокшон созай, ҳамаи ҷои хуб, ҳамашон шароитошон бисёр хуб аст. зер бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб барои ғанӣ гардидани фонди китобхонаи қисми низомӣ беш аз 1000 нусха китобҳои тозанашр ва бадиию соҳавиро ба китобхона дастрас намуд. ин тадбир дастрасии сарбозону афсаронро ба китоб беҳтар менамояд. сарбозону афсарони мо дар вақтҳои холигӣ ба мутолиаи китобҳо машғул шуда дониши худро савиқа медиҳанд. дар толори фарҳангии қисми низомӣ вохӯрии раҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб волидайну собиқадорони соҳа ва сарбозону афсарон доир гардид. раиси шаҳри Кӯлоб аз дастгириҳои пайвастаи сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати беҳтар намудани шароити ҷузъу таомҳои қувваҳои мусаллаҳ ёдрас шуда иброз дошт ки ҳукумати шаҳри Кӯлоб низ барои дастгирӣ омода аст. командири қисми низомӣ ба раҳбарияти шаҳр барои дастгириҳои пайваста изҳори миннатдорӣ намуда қайд кард ки ҳукумати шаҳр барои қисми низомӣ 4,5 гектар замин ҷудо намуд ки дар 1,5 гектари он боғи ҳосилдеҳ мебошад. инчунин таҷҳизоти равшанидиҳандаи дохили қисми низомӣ пурра таъмир карда шуда барои таъмири роҳравҳо ва майдончаҳо беш аз 80 куб сангу шағал, семент ва дигар масолиҳи сохтмонӣ расонида шудааст. волидайну собиқадорони соҳа бошанд фарзандонро барои хизмати содиқона ба ватан модар ҳидоят карданд. иттилоъ дода шуд ки ҳамин гуна чорабиниҳо бо сарбозону афсарони дигар қисмҳои низомӣ гузаронида мешавад.